ростгӯям ё дурӯғ? кадом нависандаи тоҷик дар солҳои охир дар миқёси ҷаҳон унвони доктор наву гирифтааст? ҳеҷ кас ба ғайр аз ҳошим кадом. ман нағз намебинам, дурӯғ гуфтам. гапи рост гӯям, шумо ба намефорад. гапи рост ҳеҷ кас ба намефорад. дурӯғ нагуфтанам ина қаҳрамонист. дурӯғ нагуфтан ҳошим кадом мегӯяд қаҳрамонист. э бародар, мана нигоҳ кун, оби дидам баромесад, дилам ба миллатам месӯзад. дар турма бузургвори рус чернишевский фирдавсӣ мехонд. тамоми бузургони ҷаҳон, гёте, бузургони ҷаҳон, ницше ва ғайраҳо аз адабиёти мо сар таъзим хам карда омӯхтагиянд. имрӯз миллати ман дар Россия гастарбайт хонаи як кампирро туалетша мешӯяд. агар хат занед, пеши худо ба ҳар дуя ҷавоб метиҳед. ман намехоҳам ки тоҷики ман ин хел хору зор